ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои Соёф. барои пешрафти шабака ҳатман дар наҳор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. дӯстони азиз, барои шумо як савол: видеоҳои мо, наворҳои мо оё ба шумо писанд аст? агар писанд бошад, ҳатман лайк гузоред, комментария нависед, то ки мо фаҳмем ки видеоҳои мо ба шумо писанд аст. агар ки писанд набошад, дизлайк монед, то ки мо фаҳмем видеои мо ба шумо писанд нест, то ки наворҳомона дигар хилсат кунем. яъне пешрафти канал, пешрафти шабакаи мо аз шумо вобастагӣ дорад. барои дастгириятон миннатдорам. инак шурӯъ мекунем ба хондани қисса, ба хондани саргузашт. оқибати айшу ишрат Шарифро ба куҷо оварда расонд? базми рақсу суруд дар тарабхона идома дошт. меҳмонон сархушу масти шароб мерақсиданду ҳатто ба ҳофизи хушхон ҳамовоз шуда суруд мехонданд. арӯсу домоди зебову хушбахт сари мизи пурнақлу наво нишаста аз бахти ширини худ меболиданд. туфаҳо паси ҳам қаторак ба тарабхона ворид мешуданд. ногаҳон ба телефони мобилии домод пайи ҳам смсҳои зиёде омадан гирифт. домод оҳиста аз ҷайбаш телефонашро бароварда кушоду ба смсҳо чашм дӯхт. аз рақами ношиносе ба ӯ паёмакҳои таҳдиднок омада буд. «Э бача, ё ҳозир аз пеши арӯсат хеста туядро вайрон мекунӣ, ё ман шармандаи дунё туро мекунам. хоҳӣ ки шармандаи ду дунё нашавӣ, арӯсатро ҷавоб деҳу аз тарабхона баромада рав». аммо Шариф аз ин паёмакҳо парвое накарда телефони мобилиашро кушта ба чеҳраи зебои арӯсаш нигарист. оҳиста гуфт: «Азизакам, ин паёмакҳои табрикотии дӯстонам аст. ману туро бо рӯзи висоламон табрик менамоянд». Туи идома дошт: «Барандаи телевизионӣ Нусрати Дилшод онҳоро бо соати бахташон табрику муборакбод карда гуфт: дар ин базми тарабобод бигардад хонаи обод, бихоҳам нури хуршеди барои келину домод. дар ин рӯзи пурбаракат ки шумо савори киштии бахт ба сӯи соҳили мурод мешитобед, бароятон сафари бехатарро орзу дорам». баранда гапашро тамом накарда буд. ҷавоне ношиносе ба толор намоишгоҳ ворид шуду як қуттии зарпечи калонеро назди мизи онҳо гузошта ва зуд ба пушташ нигоҳ накарда толор баромад. Шариф аз ин тӯҳфаи бадвоҳима дилаш ким чихел хиҷолат шуду, аммо сирашро бой надод. ногаҳон аз куҷое садои гирияи тифли навзоде шунида шуд. Шарифу арӯс ба чор тараф нигариста соҳиби ин гирияро ҷӯё шуданд. меҳмонон низ рақсу бозиро яксу гузошта безобита гардиданд. арӯс ба қуттии зебо нигариста дод зад ки кани даруни ин қуттиро кушода бинед. қуттиро кушода дар дохили он тифл нав таваллудшударо дарёфтанд ки шояд аз гармӣ бошад, дасту почак зада беист гирья мекард. садои инга-ингаи ӯ тамоми толори тарабхонаро фаро гирифт. ин тӯҳфаи аҷиб ногаҳонӣ арӯсу домодро ба ҳайрат овард. арӯс ба домод маънидорона нигариста гуфт: «Шарифҷон, ин кори кӣ бошад? шояд кадоме аз дӯстонат бо шумо шӯхӣ карда бошад, аммо хеле шӯхии бемаврид». барандаи тӯй микрофон ба даст садо кард ки касе модари ин тифл аст, омада кӯдакро гирад. аммо ягон нафар иқрор нашуд ки тифл аз кӣ аст. аз даруни қуттӣ номае пайдо гардид ки навишта шуда буд: «Салом, Шарифи булҳавасу бевафо. ин аст сазои ту. ба ёд биёр ки ҳаёти чанд духтари ҷавонеро сӯзонидаӣ. ин кӯдак меваи ишқи хасаки ту мебошад. ҳарчанд барои ман душвор аст ҷудоӣ аз фарзандам, аммо аз таваллуд хона фирор карда
тифлро ба тӯи ту овардам. Гир калон кун писарадро. ин номаро арӯз хонда дод зада гуфт ки тӯи булҳавас боз кӯдак доштай. падару модари арӯз ки аз хонаводаи хеле бонуфузи шаҳр буданд, дар тарабхона даъво карданд ки духтари дар роҳ гузоштагӣ надоранд ва духтарашонро ба чунин марди дурӯғгӯ ҳаргиз ба шавҳар намедиҳанд. шариф зорӣ мекард ки охир ин кӯдак кӯдаки ман нест. шояд ягон нафар душман ин корро карда бошад. ман ин корро исбот хоҳам кард. аммо касе ба суханони ӯ бовар намекард. арӯси нозанинро аз тарабхона падару модараш маҷбурӣ кашола карда бурданд. домод тифли гирён ба даст ба сари хам ба хона баргашт. модараш тифлро шири сунъӣ дода ором карда гуфт ки бачаҷонам, ҳоло зиқ нашав. аниқ мекунем ки ин тифл аз кӣ бошад. шариф паёмакро кушода бори дигар хонду аз дилаш гузаронд ки ин паёмакҳо аз кадом маъшуқааш бошад. шариф ҷавони қадбаланди сарватманд доим ба ҷуръаҳояш дар дарраи варзо буду парвои дунё надошт. падари мансабдораш барои ӯ тамоми шароитро муҳайё сохта буд. ба духтарони зиёде ишқварзӣ мекарду ба ҳар яки онҳо ваъда мекард ки бо тӯю тамошо азизи дилашро ба занӣ хоҳад гирифт. инак дар танҳоӣ андеша мекард ки тифл аз кӣ бошад. ба он рақамҳои паёмакфиристода паси ҳам занг мезаду аммо ин рақамҳо кайҳо боз хомӯш шуда буд. дар ҷустуҷӯи соҳиби рақами телефон шуд. ҳамин вақт арӯси бетолеаш занг зада гирьякунон гуфт: эҳ номард, орзуҳоямро гул накарда шикастӣ. росташро бигӯ, тифл аз кӣ аст? ба ростӣ намедонам, аммо ту маро бубахш. ягона духтаре ки ошиқаш шудам, дӯст доштам, ба таври ҳақиқонӣ ту мебошӣ. маро бубахш, ман ҳам туро дӯст медорам. аммо падарам мегӯяд ки агар ба назди ту баргардам, оқат мекунам. тоқат кун, ҷонаки ман соҳиби тифлро пайдо намуда, баъд аз нав тӯй карда туро мегирам. охир ману ту пеш аз базм никоҳи мусалмонӣ карда будем кӯ. пас ту зани асосии ман ҳастӣ. касе туро аз ман гирифта наметавонад. модари шариф тифлро ба бағалаш гирифта алла гуфт. ногаҳон чашмонаш ба холи гӯшти пушти лабони тифл фитод. дилаш таҳ рафт. охир писараш ҳамчунин холи меросӣ дорад кӯ? охир и писари беақли ман. пас ин тифл дар ҳақиқат кӯдаки аслии ту будааст кӯ? кадом духтарро ахмақ кардӣ? ана оқибат туро бадбахт кард. рӯзи дигар шариф ба назди маъшуқаҳои собиқаш рафта пурсон шуд ки кадоме аз онҳо ин корро карда бошад. яке аз дӯстонаш хабар дод ки заринаи собиқ маъшуқааш ҳомиладор шуда ба русия рафта будааст. шояд ин тифл аз зарина бошад. намедонам. охир муддати 1 сол буд ки ӯро надида будам. ҳисобаш гум аст. аз кӣ бошад ин тифли бегуноҳ? модарам субҳ гуфт ки холи гӯштии пушти лабонаш шабоҳат ба ман дорад. дилам мегӯяд ки ин писари ман аст. аммо ҳоло аниқ кардан дар кор. мақсад аз ин саргузаште ки мо рӯи навор овардем, ҳаёти касеро сӯзондӣ, ҳаёти туро месӯзонанд. ягон савол беҷавоб намемонад. ин саргузашти мо ҳам ба поён расид. дӯстони азиз, давом дорад. агар хоҳем ки давомашро ҳам шунавед, ҳатман фикри худтонро дар комментария нависед ва барои пешрафти шабакаи қадамшоҳи Соев ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. агар хоҳем ки қисми дуюмаш зудтар вориди ютуб шавад, шабакаро дастгирӣ кунед, мо зудтар ворид мекунем. ва нависед ки ин тифл аз зарина бошад ё ин ки дигар маъшуқаи шариф. боқӣ худованди меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то наворҳои дигар, худоҳофиз.